Салон, заказ кардан از приложение Neofabilix C0. Медароим так профилевал войти. дар инҷо мо логину ва ключики ба мо компания тариқи смс равон кардааст онро бехато дохил мекунем. Тумачаи вайтиро пахш карда ба лични кабинетамон медароем. Дар инҷо ному фамилиямонро мебинем. Дар поён товарро пахш карда аз боло сатри поиста он чизе ки ба мо дар кор аст мула шампунь крем менависем ё интилайн силот ёки 8 элемент ёки викинг ба мо ёфта медиҳад. Мана мула навистем ба мо мулаҳои буда ки аз жидки тверда ёфта дод. Вақте ки мо да бараша сурати аробачани корзина аст ки пахш кардем мо он чизро интихоб кардем яъне ва дар корзинамон добавит кардем. Ҳамин хел карда мо чизои дар кори интихоб мекунем. Масалан дароем ба категорияи уход дар инҷо бо масло уход за волосами дар инҷо шампунё за лицом яъне кремҳо лосьонҳо ва ғайра уход за тела тоже гель для душа ва ғайра. Мисол агар ки гигиена даромадем таҷа за пластёрта зубные пасты дар инҷо ба мо зубну паста дода мешавад. Агар ки мо дар борааш маълумот гирифтанӣ бошем мо болош ба зир мекунем ва дар борааш маълумот мегирем яъне чанд миллилитр аст барои чӣ аст аз чӣ иборат аст срок годностиш чӣ қадар аст ҳамаш нависта шудааст ки махкум шуд тугмаи корзинаро пахш кардем инам ба мо ба корзина даромад. Акнун агар ки мо категорияи дом дароем дар инҷо мо он чизе ки барои хона кухня ванна дар кор аст косметика омада дома дар инҷо аст ҳама средстваҳо бо ҳамин тарз интихоб карда дар корзина мемонем. Ванна акун интихоб кардем корзина ки даромадем мебинем дар корзинаи мо чӣ ҳаст чӣ нест. Агар ки он чизе ки ба мо маҳқул нашуд ана ин тирая ки пахш кардем яъне аз корзина удалит мекунем ваям мана удалит шуд ки тафтиш кардем мо бояд дар инҷо пункт выдачаи офиса интихоб кунем ки аз он ҷо мо рафта борамона гирем. Офиси инҷо буда гӯем ки ман истифода бурдам лекин ман бояд нав добавит кунам плюсе ки пахш кардем аз инҷо самовывоз ва из списка выбрать из списка интихоб мекунем кадом мамлакат аст Тоҷикистон Россия так далее мо дар Тоҷикистон бошем Таҷикистан област кадом област дохил мешавад масалан Сагдийская област интихоб мекунем. Дар райони Республиканского ополчения дохил мешавад Душанбе Ҳисор Турсунзода Ваҳдат Варзов ва ғайра. Накнун район выбирать не надо город Хуҷанд. Накнун ба мо рӯйхати офисҳои Хуҷанда ҳамаша нишон дод ва дар инҷо боз ориентировкаша пеши стадиони пеши больницами ва ғайра выбрать ки кардем тамом пункт выдачи ма яъне офисро мо интихоб кардем. Боз продолжите ки пахш мекунем мегузарем ба саҳифаи аксии дар инҷо мо дорем аксии товар дня распродажа бад пакеты ваши бонусы за покупки агар ки дароем дар инҷо агар ки дар корзинаи мо аз 75 сомон зиёд задагӣ бошад так мо метавонем ягон чизро арзонтар интихоб карда аксия хати скидка хати интихоб кунем. Мисол аромат 30 мл 45 скидка ки даромадем дарча парфюмерная вода бо нархи арзон дода шудааст дар корашро интихоб кардем обязательно применить паде в корзина применить. Боз гель для душа туша любой там оттенок помада аст бо дар корашро интихоб мекунем. Накнун боз тафтиш мекунем ҳамаш ки дуруст бошад тукмачаи продолжите пахш мекунем ва мегузарем ба оформления заказа инҷо мебинем чанд балл чӣ қадар доставка месад. Агар ки шумо новичок бошад ҳатман цена каталога 225 сомон бошад ки шумо падарка гирифта тавонед. Баъди пахши тугмаи закази шумо қабул мешавад дар як ҳафта 2 маротиба ба офисҳо бор меояд ва шуморо компания бо тариқи смс хабардор мекунад ки закази шумо омадааст.